ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 25 декабри соли 2025 қарор дорем дар деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзоб. имрӯз мо барои фурӯш тайёр кардем буттаҳои хуч шиповник, яъне ки хулулро бо нархи 4 сомонӣ. манам хел баландиашон аз 2 метр баланд аст. ино аллакай 3 сола шудагӣ, мана аллакай ино бастагӣ, мана бинед, аллакай ино бастагӣ сорти королевская бочка, ҳамун навъе ки аз ҳама беҳтаринаш. хулоси гап, агар шумо хоҳед ки боғ кунед 5 ба 2 мешинонед, агар хоҳед гирди боғатон маҳкам кунед ҳар 1 метрда яктагӣ мешинонед ва дар натиҷа боғи шумо чунон маҳкам мешавад ки гурба намегузарад. марҳамат, ба телефони 988 3059 99 муроҷиат кунед. деҳаи чорбоғи Варзоб 4 сомонӣ, ҳамин хуч як ниҳола 4 сомонӣ қимат не. инчунин дар фурӯш мо дорем ниҳолҳои пистаҳои бепайванд дар дарони кӯлёк. мана марҳамат, нархаш 25 сомонӣ, пистаҳои туркӣ ҳаст бепайванд. марҳамат, муроҷиат кунед, инро бурда мешинонед, 2 сол пас пайванд мекунед. агар аз ин гиред, агар пайванд накунед 15% ранги модараш баъд аз 5-6 сол дар баҳра медурояду, лекин 85% наркин мешавад пайванд кардан дар кор. 25 сомонӣ, деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзоб, 988 3059 99. ҳам ватсап, ҳам телефони оддӣ. марҳамат, муроҷиат кунед, харидорӣ кунед. деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзоб аз ҳамин кӯпрук, аз пости гаӣ, дидбонгоҳи гаӣ мегузаред кӯпрукро, як 600 метр мебед раҳи чорбоғ, болои чорбоғро омаданда 600 метр дур намеред. плакат задагӣ аст, фурӯши ниҳолҳо гуфта. ҳамдиёрони азиз, марҳамат.